Мунаввара Шодизода аъзои фаъоли китобхонаи марказии ноҳияи Ҷайҳун аст ва ҳамарӯза ба ин даргоҳи илму маърифат омада вақти қимати худро ба мутолиаи дилхоҳ асарҳои лозимааш мегузаронад. Зеро ӯ иштирокчии озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст буда, имрӯз аз имконоти дар дастдоштаи худ мақсаднок истифода мебарад, то дар даври ниҳоии озмун дастболо гардад. Воқеан бояд зикр намуд, ки давоми соҳибистиқлолии мамлакат, китобу китобхонӣ дар кишвар ба тадриҷ рушд карда. Дар ин самт теъдоди зиёди китобхонаҳои марказиву деҳотӣ муҷаҳҳаз бо ҳама шароити муосири илмомӯзӣ бунёду ба истифода дода шудааст, ки насли наврас аз он ба таври васеъ баҳравар мегарданд. дар ноҳияи Ҷайҳун 24 адад китобхона фаъолият мекунад. Як адад китобхонаи марказӣ, як адад бачагона, 22 адад китобхонаҳо дар деҳот мунтазам ба аҳолӣ хизмати китобӣ мерасонанд. имрӯзҳо ки хонандагон дар таътили тобистона қарор доранд, мунтазам ба китобхонаҳо меоянд. мо ба онҳо хизмати китобӣ мерасонем, китобҳои бадеӣ ба онҳо тавсия медиҳем. инчунин мо китобҳои электронӣ дорем. кӯшиш мекунем ки хонандагон дар таътили тобистона ба беҳудагардӣ машғул нашаванд, ба китобхонӣ шавқ пайдо кунанд ва ба китобхонаҳо оянд. тӯли 3 сол аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст. аз рӯи номинатсияи адабиёти кӯдакон наврасон ва осори шифоӣ иштирок меварзам. ҳар соле ки ман шикаст мехӯрдам, рӯ афтода намешудам, дубора тайёрии худро ҷиддӣ дида ба озмуни фуруғи субҳи доноии китоб аст иштирок меварзам. имсол дар ҳамин китобхонаи марказӣ ҳар рӯз омада тибқи низомномаи озмун тайёр мешавам. кадом китобҳое ки барои ман лозим аст, онҳоро дастрас карда ба ман меоварданд ва ман он китобҳоро мутолиа карда ба рӯйхати асарҳои худам ворид мекунам. боварии комил аз он дорам ки имсол дар вилоятии озмун сазовори ҷои намоёне мегардам. хушбахтона имрӯз таваҷҷӯҳи ҷомеа бахусус наврасону ҷавонон ба ин ганҷи бебаҳо зиёд гардидааст. ҷои шубҳа нест, ки озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноии китоб аст дар тарғибу ташвиқи китоб ва ҷалби насли ҷавон ба омӯзиш нақши муассир гузошту мегузорад. маҳз ба роҳ мондани ҳамин қабил озмунҳои сатҳи баланд боис шуд, ки толори дилхоҳ китобхонаҳо пур аз хонанда гардида, нашри асарҳои бадеӣ ҳам хеле афзуд. мо якчанд хонандаҳое дорем, ки пайваста ба китобхона меоянд. инчунин иштирокчии фуруғи субҳи доноии китоб ҳастанд. меоянду дар ин ҷо китоб мехонанд ва китобҳоро гирифта дар хона мехонанд, бо омада китобҳои дигарро мегиранд. мо ҳама вақт ба онҳо хизмат мерасонем. ҳамчунин соли 2025 ки соли фарҳанги китобхонӣ аз тарафи раиси вилояти Хатлон эълон гардид, мо якчанд маҳфилҳоро гузаронидем аз қабили шоҳномахонӣ, рӯдакихонӣ. инчунин мо як маҳфиле дорем, ки биё бо ҳам мехонем. кӯдакони боғча бисёртар ба ин машғул ҳастанд. онҳо пайваста меоянд ва мо ба онҳо китобҳои шавқоварро медиҳем. то ин доб китобҳои аз устод Садриддин Яъни Мактаби кӯҳна, Таҳсиб Осибиён, Марги Судхӯр, инчунин аз устод Болта Ортиқов Таътил, Полвон, аз устод Сатюм Улуғзода Саргузашти Собир, аз устод Пулло Толист бошад Тобистонро хондаам ва ҳикояҳои онҳо Лолачинӣ ва ғайраҳоро аз бар намудам. ба ҳамсолони худ тавсия медиҳам, ки ҳамеша рӯ ба китобхонӣ оранд ва дар чунин озмунҳои бонуфуз ба мисли фуруғи субҳи доноӣ ва дигар олимпиадаҳо иштирок варзанд, дониши худро сайқал диҳанд ва барои ояндаи миллат шахсе шаванд. миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон мерасонам, ки барои мо наврасони кӯдакон рӯз то рӯз озмуни олимпиадаҳои зиёдеро пешкаш менамояд, то ки мо дар он донишу маҳорати худро санҷем. ҷалб сохтани наврасону ҷавонон ба китобхонаҳо, афзун намудани шумораи хонандагон аз фаъолияти пурсамари китобдорон вобастагии амиқ дошта, масъулини ҳамин ҷабҳаро мебояд дар баробари дастрасии адабиётҳои тозанашр ҳамзамон бо роҳандозии маҳфилҳои адабӣ завқи насли ояндасозро ба китобхонӣ бештар гардонанд.